وضع بسیار نارام و بی‌ثبات حربی و سیاسی که جهان معاصر را فرا گرفته با مانند برخورد منفیت‌ها، مسلح شوی با شتاب و جنگ سرد، از هر یک خدمتچی حربی آمادگی دائمی، احساس گرمی وطنداری، جسوری و شجاعت و مردانگی و فداکاری را طلب می‌نماید. инчунин вусъат пайдо кардани гурӯҳҳои террористӣ ва экстремистӣ, қочоқи маводи мухаддир ва дигар ҷиноятҳои фаромиллӣ вазифа ва масъулияти хизматчиёни ҳарбиро беш аз пеш муҳиму мубрам мегардонад. бо назардошти вазъи феълии ҷаҳони муосир, сарбозону афсарони далеру тавонои меҳан бо эҳсоси гарми ватандӯстӣ, зиракии сиёсӣ ва фидокорию сарсупурдагӣ ҳар зарра хоки муқаддаси ватани аҷдодиамонро ҳимоя мекунанд. барномаи навбатии сиёсӣ ҳарбии шуҷоат ва ҷавонмардӣ аз шаҳри конибодом аз қисми ҳарбии 04-080 вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон манзури шумост. дар барнома сарбозон ва афсарони қисми ҳарбӣ инчунин падару модари сарбозон иштирок доранд. қаблан мегуфтед ки ватан аз чӣ оғоз мегардад ва дар чунин шароити пешгӯинашавандаи ҷаҳони пурпечутоб ҳар як сарбоз бояд чӣ гуна далерию шуҷоатмандӣ нишон диҳад то муҳофизи аслии манфиатҳои давлату миллат бошад. ман муовини командири қисми ҳарбӣ оид ба корҳои сиёсии тарбиявӣ подполковник паҳлавонов хоҷаякуб мардонович, хизматчиёни ҳарбии қисми ҳарбӣ ҳар як дастуру супоришҳои пайвастагии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, сарфармондеҳи олӣ қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон генерали артиш муҳтарам эмомалӣ раҳмонро сармашқи фаъолияти ҳамарӯзаи худ қарор дода пайваста донишу малакаи касбии ҳарбии хешро сайқал медиҳанд. вазъияти ҳарбии сиёсии замони муосир тағйирёбанда буда ҳар як хизматчии ҳарбиро водор менамояд ки ҳушёрию зиракии сиёсиро аз даст надода баҳри сулҳу субот пойдории истоқояти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон содиқона хизмат намоянд. ман командир отделения сеюми взводи дуюми роти тирандози савора дар МЗ-80 сержанти хурд одинаевшодӣ хатмкардаи донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд ба номи академик муҳаммад осимӣ мебошам. ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон шомил гаштам. ватан сар мешавад аз гаҳвора, зи шири поку аз пистони модар. ватан сар мешавад аз он табора ки онро сохтааст дастони модар. ватан чӣ гуна мафҳуми зебо, дилнишин ва гуворост. миллати шарифи тоҷик ватани азизу маҳбуби худро дорад ки онро ном тоҷикистон аст. калимаҳои модар ва ватан дар ҳама давру замон барои ҳар шахс азиз буду ҳаст. модар шахсест ки моро ба олами ҳастӣ оварда шабро шаб ва рӯзро рӯз нагуфта калон кардааст. ва ватан бошад маконест ки дар он ҷо мо ба воя мерасем, аз ҳавои он нафас мегирему аз нозу неъмати замини он истеъмол мекунем. мо ҷавонон шукрона аз он мекунем ки дар чунин ватани тинҷу ором адои хизмат дорем. хизмат ба ватан қарзи ҳама мардон аст. дурии зи ватан фирори номардон аст. рав ба ҳама ашхос бигӯ доди маро кин марзи ватан ба аскарон пазмон аст. тавре медонем сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамеша нисбати сарбозону афсарон таваҷҷӯҳу ғамхорӣ менамоянд. доир ба таъминоти иҷтимоии сарбозону афсарон аз ҷониби президенти мамлакат мехостем назари афсаронро бишнавем. ман муовини командири қисми ҳарбӣ 04-080 шунои хушкигарди қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон подполковник таибзода хуршед имрӯзҳо ба як ҳифзи ифтихор ва ватандӯстӣ гуфтам метавонем ки қувваҳои мусаллаҳ бо дастгирию ғамхориҳои пешвои муаззами миллат ба тадриҷ дигаргун гаштааст. ҳамаи хизматчиёни ҳарбӣ қариб ки бо манзили истиқоматӣ таъмин гардида истодаанд. бинед ки бузургии пешвои муаззами миллат дар он асос меёбад ки ҳар як қисми ҳарбие ки пешвои миллат қадам мениҳанд бо сарбозон ҳамсӯҳбат мешаванд ва бо
ҳамроҳии сарбозон нишаста дар сари як пиёла чой суҳбати гарму ҷӯшон менамоянд. нақши сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар таҳким ва бунёди артиши миллӣ аз нигоҳи шумо. ман сержанти хурд эркаев собитҷон саҳобҷонович, командири отделении сеюми взводи якуми ротаи тирандози савора дар МЗ-80 мебошам. хатмкардаи донишкадии политехникии донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик муҳаммад осимӣ дар шаҳри хуҷанд ҳастам. пас аз хатми донишкада ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон шомил шудам. ифтихор аз он мекунам ки сарбози ватан ҳастам. либоси мардонагӣ дар тан дорам ва дар мактаби мардонагию шуҷоат таълим мегирам. воқеан ҳам дар бунёд ва таҳкими артиши миллӣ дар кишвар саҳми фарзанди фарзонаи миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш муҳтарам эмомалӣ раҳмон хеле бузург аст. маҳз бо он далериву ҷоннисориҳои пешвои миллат буд ки дар муддати хеле кӯтоҳ санаи 23 феврали соли 1993 дар ватани азизамон тоҷикистон артиши миллӣ таъсис дода шуд. маҳз самараи артиши миллӣ ва сиёсати хирадмандонаи пешвои миллат мебошад ки имрӯзҳо тоҷикистони моро дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун як кишвари амнтарин мешиносанду эътироф намудаанд. мо сарбозон кӯшиш ба харҷ диҳем ки ҳамаи дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллатро сармашқи кори худ қарор дода ватани худро мардонавор ва моҳирона муҳофизат менамоем. соҳиб истиқлолу соҳиб давлатем, пайравони пешвои миллатем. ташаккури зиёд. биёед инҷо аз худи сарбозон мепурсем. шумо ки китф ба китф, бозу ба бозу, бо садоқат, бо матонат, бо ҷасорат ба хизмати ватан модар камар бастаед, бигӯяд ки хизмати ҳарбиро чӣ гуна дарёфтед. шарту шароит ва муҳити ин мактаби мардонагӣ аз нигоҳи сарбозони ҷасури меҳан. ман сержанти хурд зикруллозода сулаймон, командири отделении сеюми взводи сеюм ротаи тирандози савора дар МЗ-80 мебошам. сабзаи боғи ватан аз сунбули бегона бе, саъбаи боғи ватан аз булбули бегона бе. дашту саҳрои ватан моро гулистони ирам, як гули хори ватан аз сад гули бегона бе. албатта хизмат ба ватан модар рисолати ҷавонмардии ҳар як фарзанди далеру шуҷои миллат ба ҳисоб меравад. чун мо сарбозони ватан имрӯзҳо дар сафи қувваҳои мусаллаҳ адои хизмат намуда истодаем. моро мебояд пеш аз ҳама муттаҳид бошем, иттифоқ бошем, ин сулҳу суботро ҷовидона нигоҳ дорем. миллати тоҷик дар симои мо ҳомиёни ватанро мебинанд ки ба савганди ҳарбӣ ва ватани худ ҳамеша содиқу вафодор ҳастем. артишро мактаб мегӯянд, мактаби далерию шуҷоатмандӣ. лутфан бигӯед, ин мактаб кадом ҷиҳатҳои далерию шуҷоатмандиро дар шумо қавӣ гардонид? ман командир отделенияи дуюми взводи сеюми ротаи тирандози савора дар автомобилӣ сержанти хурд ёрматов иброҳим баъди хатми донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик муҳаммад сайфиддин осимӣ ба хизмати ҳарбӣ омадаам. ҳангоме ки ман ҳамчун ҷавони давлати соҳибистиқлол ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон шомил шудам, аз тамоми малакаву дониш маҳорати касбии ҳарбӣ бархурдор шудам. воқеан артиши миллӣ барои мо як мактаби ҷавонмардӣ аст ва ҳар як ҷавонмард бояд аз ин мактаб гузарад. дар ин ҷо падару модарони сарбозон ҳам ҳузур доранд. хуш омадед. волидони муҳтарам, шумо ки қабл аз оғози барнома аз қисми ҳарбӣ ки фарзандонатон дар ин ҷо хизмат мекунад дида намудед ва бо фарзандонатон дидору мулоқот кардед, мехостем бигӯед ки шарту шароити хизмати ҳарбӣ чӣ гуна аст ва ҳар як падару модар барои дар роҳияи худшиносӣ
ва ватандӯстӣ тарбия намудани фарзандон бояд кадом рисолатро ба анҷом расонад ва оё ба ҷомеа пешниҳод намудани фарзандони содиқу ватандӯст рисолати муҳимтарини падару модар нест? ман модари сарбоз тошматов некрӯз омадам ва дидам аз қисмати ҳарбӣ шароит бисёр нафс. фарзандони мо аз ягон чиз танқисӣ надоранд. вақте ки фарзандамро бо либоси низомӣ дидам ифтихор кардам. ҳар як падару модар бояд фарзандашро ҳамчун фарзанди ватандӯст тарбият кунад. мо пеш аз барнома ба ин ҷо омадем, ҳама ҷоро дидем, ҳама ҷо хуб шароито муҳайё. ман аз хурдӣ ба фарзандам Аюбҷон мегуфтам ки калон шавӣ хизмат мерӣ, қарзи фарзандиятро иҷро мекунӣ ва имрӯз мебинед ки фарзанди ман сарбози ватан аст. ҳар як падар модар фарзандашро тарзе тарбия кунад ки оянда ба ватан хизмат намояд. ҳар як ҷавонмард хизмати ватан модарро адо намояд. ин қарзи ҳар як ҷавонмард аст. имрӯз ман ифтихор мекунам ки сарбози ватанам. мегуфтед ки имрӯз ҳисси ватандӯстӣ, омодагии ҷангӣ ва шомилшавии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дар кадом сатҳ қарор дорад? ман сарбози қатори Саидзода Сайалӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шуда барои садоқат ба халқи худ, сарвари ҷумҳурӣ ва барои ҳифзи марзу буми ватан содиқона хизмат намуда истодаам. мо ҷавонон бо як ҳисси баланди ватандӯстӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шуда барои садоқатмандона хизмат намудан ба меҳан омода ҳастем. мо ба ватан содиқона хизмат намуда то замоне ки ҷон дар бадан дорем сар медиҳем, аммо домони ватан сар намедиҳем. ҳама сар ба сар тан ба куштан диҳем, аз он беҳ ки кишвар ба душман диҳем. ташаккури зиёд муқаддас будани ватан ва ҳар зарра хоки поки он, ҳимояи манфиатҳои давлату миллат, истиқлолият ва тамомияти арзӣ. дарки ин мафҳум аз нигоҳи сарбозони ҷасури ватан. ман сержант Хозода Хоҷамурод, хатмкадаи донишкадаи омӯзгории ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт. ватан ин ҳамон сарзаминест ки дар тӯли ҳазорсолаҳо аҷдодони мо дар он зиндагӣ мекарданд ва ҳифзу ҳимояи ватани аҷдодӣ бар зиммаи ҳар як фарзанди банангу баномуси миллати тоҷик ба ҳисоб мегардад. дил ба ғами ватан фигор ман накунам кӣ мекунад, ҷонбараҳи ватаннисор ман накунам кӣ мекунад. воқеан ин ватан барои мо азизу муқаддас аст ва ҳимояи ватан барои мо шарафи бузург аст. ба президент, ба ватан содиқона хизмат мекунем. бинандагони арҷманд, чӣ хеле ки мушоҳида кардем, имрӯз дар ин қисми ҳарбӣ сарбозон бо ифтихор адои хизмат карда истодаанд. зеро онҳо дарк намуданд ки ҳифзи ватан ва ҳимояи манфиатҳои давлату миллат вазифаи муқаддаси онҳо фарзандони содиқи ин ватан аст. бале, вазъияти мураккаби ҷаҳони имрӯз ҳар як фарди баномусро водор месозад ки пеш аз ҳама ватандӯст ва муҳофизи манфиатҳои давлату миллати хеш бошад. зеро ҳифзи сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва истиқлоли Тоҷикистон ба мо имкон медиҳад ки ба рушду тараққиёти беш аз пеш, зиндагии шоиста ва ояндаи боз ҳам хубтару беҳтар ноил гардем. барномаи сиёсии ҳарбии шуҷоат ва ҷавонмардӣ буд аз қисми ҳарбии 04-080 вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон. бо барномаҳои телевизиони Тоҷикистон бошед. ба сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шараф! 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 ҷон гиря макун меравам ба аскарӣ писарат гашта калон ки дигар ғам нахӯрӣ модаро гиря макун меравам ба аскарӣ ба ҳимояи ватан ба диёри падарӣ
ذره خاکی وطنم گنج جهانی من است چشمه پاکی وطنم روح و روانی من است عطر گلشنی میهن باغ و چمنی میهن کوه و دمنی میهن یادی تو دارد آچه جان گیرم مکن میروم بسکری پسرت گشته کلان که دیگر غم نخوری مادرا گیرم مکن میروم بسکری به حمایه وطن به دیار پدری به حمایه وطن به دیار پدری زمانی عسکری میگذرد زود تو دعایم بیده مادر یکتای من تو با امید نو جام بدوزی ای تماشا کنی بر قد بالای من دانمت انتظاری دیده به کوچه داری پیش در خداوند با طلب و بازاری گل بزنی چون متا عمری گران مایه را پیرهنی عروسی دختری همسایه را آچه جان گیرم مکن میروم بسکری پسرت گشته کلان که دیگر غم نخوری مادرا گیرم مکن میروم بسکری به حمایه وطن به دیار پدری به حمایه وطن به دیار پدری